салом арз мекунем бинандагони арҷманд. ба диққати шумо нашри навбати барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. оиди содиршавии ҷиноятҳои одамкушӣ, ғоратгарӣ, қаллобӣ ва дигар ҷиноятҳое ки дар ҳафтаи сипаришуда ба қайд гирифта шуданд пешкаш мегардад. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳои имрӯза. боздошти гумонбари ҷинояти одамкушӣ ва дарёфти ҷасад аз дохили яхдон. ғоратгарон 75 000 рубли русии ҷабрдидаро тасарруф карданд. қалоби макор ба ҷабрдагон наздики $2 миллион зарари иқтисодӣ расонид. ӯ дар ин муддати чанд сол аз мо зиёда аз $1 миллион $600 000 амрикоӣ гирифтааст. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. рашки беасос, гумони бад ва нобоварӣ дар оила аксар маврид ба вайрон гардани оилаҳо ё ин ки боиси фоҷиаи гӯшношунид мегардад. сокини кӯчаи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҳамсари худро ба таври буғӣ кардан ба ҳалокат расонид. ки ин кирдори ҷиноятии ӯро кормандони милитсия ошкор карда, гумонбарро низ дастгир намуданд. лейтенанти калони милитсия Сироҷдини Шакурӣ аз риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе муфассал ҷиноятро шарҳ медиҳад. санаи 24 июли соли ҷорӣ ба қисми набардори риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе оид ба сар задани ҷинояти куштор дар суроғаи кӯчаи Фирдавсии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе хабари фаврӣ расид. баъд аз ба ҷои ҳодиса ҳозир гардидан муайян карда шуд ки як нафар мард ҳамсари худро бо бераҳмии махсус ба ҳалокат расонидааст. зимни пешбурди як қатор чорабинои фаврӣ тафтишотӣ муайян карда шуд ки ҷинояти мазкурро Шарванд Шарипов Саъдӣ Ҷумъахонович соли таваллудаш 1978 иstiqomatkунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Фирдавсӣ ки пайроҳаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дорад содир намудааст. тибқи иттилои тафтишот номбурда зиндагонии якҷоя бо ҳамсари худ Шарванд Севарои Барот соҳиби 4 фарзанд буда маҷрои ноҳамвори зиндагонӣ боиси сар задани муноқиша ва нофаҳмиҳои доимии хонаводагии онҳо будааст. чуноне дар ҷараёни тафтишот ошкор карда шуд гумонбаршаванда нисбати ҳамсари худ гумони бад намуда ба таври ҳамешагӣ дар қасди куштори ӯ будааст. ниҳоят номбурдагон шаби санаи 23 июли соли ҷорӣ муноқишаи лафзӣ намуда гумонбаршаванда Шарипов Саъдӣ аз ҳиссиёти рашк ҳамсари худро бо роҳи буғӣ намудан ба ҳалокат расонидааст. мавриди зикр аст ки маҳз ба вуҷуд омадани нофаҳмиҳои лафзӣ ва рашку ҳасад миёни ин ду нафар боиси сар задани ин ҷинояти гӯшношинид гардид. гумонбаршаванда Шарипов Саъдӣ ҳамсари худро бо роҳи буғӣ кардан маҳз дар ҳамин манзили истиқоматии худ ба ҳалокат расонидааст. баъд аз ба ҳалокат расонидан ба хотири пинҳон намудани изи ҷинояти худ гумонбаршаванда ҳамсари худро дар дохили яхдон ҷойгир намудааст ки зимни аз назаргузаронии ҷойи ҳодиса ҷасади марҳум аз дохили яхдон бароварда шуд. боиси таассуф ва андӯҳи бузург аст ки гарчанде ин ду нафар байни худ муросо карда натавониста оқибат яке аз ҳаёт маҳрум ва дигаре пушти панҷараи маҳбас рафт, вале дур аз канори волидайн ба воя расидани он 4 тифли хурдсол воқеан боиси нигаронист. аз ин лиҳоз дар ҳама ҳолат маҳз якдигарфаҳмӣ ва эҳтироми ҳамдигар ҳалкунандаи ҳама мушкилот аст. оиди ҳолати мазкур нисбати Шарипов Саъдӣ Ҷумъахонович бо моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. кормандони риёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар натиҷаи доир кардани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар сокини ноҳияи Данғараро бо ҷурми содир кардани ҷинояти қаллобӣ дастгир карданд. подполковники милитсия Нусратло Маҳмадзода дар ин хусус гузориш омода кардааст. қаллобӣ ё худ мардумфиребӣ бо истифода аз боварӣ ҷиноятест ки мақсади асосии гумонбарон содиркунандагони ин шакли ҷиноят танҳо ба даст овардани молу сарват ва маблағ бо роҳи фиреб аст. ин шакли ҷиноят қаллобӣ дар ҷомаи имрӯз бештар ба қайд гирифта шуда ошкоро маълум аст ки гумонбарони ҷинояти қаллобӣ худ ноӯҳдабаро ягон фаъолияти муайян ва мансаби давлатию ҷамъиятӣ надошта бо найрангу макориҳои хоси худ аз соддагию зудбоварии шаҳрвандон истифода намуда онҳоро ба доми фиреби худ меафкананд. аз ҷумла Зоиров Эшонқул Насриддинович санаи таваллудаш 9 сентябри соли 1981 миллаташ узбек сокини деҳаи Гулбулоқ
ҷамоати деҳоти оқсуи ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон маълумоташ олии оиладор соҳиби 10 фарзанд буда соли 2017 шаҳрванд Зоиру Фешонқул бо шаҳрванди Ҷумҳурии Халқии Хитой бо номи Ли Хофу шинос шуда дар якҷоягӣ бо Ли Хофу ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди истихроҷи маъданҳои кӯҳии Тоҷикистону Хитойро таъсис дода худаш ба ҳайси директор ва муовини директор Ли Хофу таъин мегардад. Зоиру Фешонқул борои фиреб ва сӯистифодаи боварӣ ба боварии шаҳрванди Ҷумҳурии Халқии Хитой Ли Хофу даромада ба ӯ ваъда медиҳад иҷозатномаи истихроҷи тилло ва ба расмият даровардани ҳуҷҷатҳои дахлдорро аз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мегирад ва бо ҳамин тарз аз давраи соли 2017 то моҳи майи соли 2020 аз Ли Хофу маблағи 1 миллиону 602 ҳазору 927 доллари амрикоиро гирифта ба эҳтиёҷоти шахсии худ сарф кардааст. 他在这之前，他们的家连一只羊都没有，一头牛都没有。说这个 سال 2017 وقتی من با ایشان شناس شده بودم با ما گفت که برای گرفتن اجازتنامه برای کارکرد کان تیلا که تستر ما رو به دست آوریم پول در کار است و در عموما او در این مدت چند سال از ما زیاده از 1 میلیون و 600 هزار دلار آمریکایی گرفته است و در حقیقت باشد او تا حال ما اجازتنامه کارکرد کان تیلا رو به دست نآوردیم. Зоиру Фешонқул аз ҳисоби маблағҳои бо роҳи ҷиноят ба дастовардааш чунин молҳоро харидорӣ намудааст. Як адад автомошинаи тамғаи Lexus ки арзишаш 13 000 доллар амрикоӣ аст, як адад автомошинаи сабукрави тамғаи Lexus 350 GS ки арзишаш 11 000 доллар амрикоӣ аст, як адад автомошинаи сабукрави тамғаи Toyota Land Cruiser Prado ки арзишаш 22 500 доллари амрикоӣ аст, як адад автомошинаи сабукрави тамғаи Lexus 570 ки арзишаш 86 000 доллари амрикоӣ است. یک عدد автомошинаи сабукрави тамғаи Mercedes Benz ки арзишаш 40 000 доллар амрикоӣ аст, як адад автомошинаи сабукрави тамғаи Toyota Segia ки арзишаш 22 000 доллар амрикоӣ аст, 99 сарчорвои майдаи гӯсфанд ки арзиши умумиашон 5 000 доллар амрикоиро ташкил медиҳад ва 67 сарчорвои майдаи буз ки арзиши умумиаш 3500 доллар амрикоиро ташкил медиҳад, як сар аспи бузӣ арзишаш 15 000 доллар амрикоӣ, маҷмӯи мебелҳо барои хона арзишаш 25 000 доллар амрикоӣ аст, манзили истиқоматии дорои чорҳуҷрагӣ ки ба ному насаби падараш Зоиров Насриддин Тағоимуродович ба расмият дароварда шудааст, воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Қурбонов, бинои 25, арзишаш 120 000 доллар амрикоӣ, манзили истиқоматии дорои сеҳуҷрага воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, арзишаш 107 000 доллари амрикоӣ, як бустонсарой воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Варзобгес, ба ному насаби модараш Ахмедова Фотима Абдуллоевна ба расмият дароварда шуда, арзишаш 300 000 доллар амрикоӣ аст, як адад хонаи хитоӣ китайский домик бо тамоми таҷҳизотҳои дохилияш арзишаш 11 870 доллар амрикоӣ воқеъ дар ноҳияи Данғара, ду адад ҳавлии истиқоматӣ воқеъ дар ноҳияи Данғара арзиши умумияшон 40 000 доллар амрикоӣ, як адад бисеткаи аз масолаи сохтмонии чӯбкандакорӣ шуда арзишаш 2000 доллар амрикоӣ воқеъ дар ноҳияи Данғара. гумонбаршуда Зоиру Фешонқул Насриддинович бо мақсади тарсонидани шаҳрвандони Ҷумҳурии Халқии Хитой ва барнагардонидани маблағҳои гирифтааш санаи 8 майи соли 2020 ҳангоми дар ноҳияи Лахш ҷамоати деҳоти Муксу деҳаи Қандоб қарор доштанаш аз рӯи ҳиссиёти авбошӣ ба тарафи шаҳрванди Ҷумҳурии Халқии Хитой Ву Лигуо ва шаҳрванди Ҷумҳурии Қирғизистон Баги Эдир аз минтиқи шикории нави карабини худ 2 маротиба тир холӣ кардааст ки дар натиҷа Ву Лигуо зарари ҷисмонӣ бардоштааст. Чунин ҳаракатҳои авбошонаи гумонбар Эшонқулов Зоир боиси ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштани дигар шаҳрвандони хориҷӣ гардида, бо дастрасии хабари оперативӣ кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Лахш ба макони ҷиноят ҳозир шуда, бо бурдани корҳои оперативӣ тафтишотӣ нисбати Зоиров дар асоси моддаи 237 қисми 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда буданд. оғози парвандаи ҷиноятӣ омили ошкоршавии боз 5 лаҳзаи ҷинояти қалобии Эшонқул Зоиров гардид. аз ҷумла Зоиров Эшонқул моҳи сентябри соли 2015 ҳангоми дар шаҳри Хуҷанд маркази маъмурии вилояти Суғд қарор доштанаш бо шаҳрванд Тоҷидинов Амонхуҷа Ҳайдарович сокини шаҳри Исфара вохӯрда борои фиреб ва сӯистифодаи боварӣ яъне ваъдаи якҷоя машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ аз номбурда маблағи 10 000 доллари амрикоиро гирифта дигар бар нагардонидааст. Эшонқул худаш як ду маротиба омад наздам ва ҳозир як масъале ки аз тарафи Қирғизистон
маҳсулоти нефти бензине гирифта ба Тоҷикистон ба тарафи Душанбе равона мекунанд. Барои ҳамин ба ман маблағ даркор. Маблағи аввалии ҳисоби барои корим ақаллан $10,000 лозим. Маблағи пурсидагиш ҳамон $10,000 гуфтагиша ёфта додам. Гирифт долларо пула гирифт барои ҳамон тиҷорати бензин кора сар кард. Соҳоли ҳамон миқдор ҳамон пуле ки гирифт баргардонда додагиш не. инчунин моҳи марти соли 2019 бо шаҳрванд ибрагимов илҳомҷон муқимович сокини шаҳри хуҷанд ки ба замини сохтмони мағоза эҳтиёҷманд будааст вохӯрӣ намуда худро ҳамчун шахси обрӯманд муаррифӣ карда аз номбурда маблағи $12,000 амрикоиро барои ҳуҷҷатгузорӣ намудани замини сохтмонии мағоза гирифта аз ҳисоби маблағи гирифта аз ҷумҳурии қирғизистон як сар аспи нарина харидорӣ намуда эҳтиёҷоти шаҳрвандро иҷро намуда маблағҳоро ба манфиати худ сарф кардааст. боз бо шаҳрванд мирзо ҳотам абдуҳакимович сокини ҷамоати деҳоти холмат финояи бобоҷон ғафуров вохӯрӣ намуда борои фиреб аз номбурда маблағи 32,000 сомонӣ масъолаи сохтмонии нави тунука гирифта маблағи мазкурро дигар барнагардонидааст. моҳи июни соли 2019 бошад зоиров борои фиреб ба боварии давлату фаҳлиддин абдураҳимович сокини шаҳри душанбе кӯчаи бинокорон даромада маблағи ангишт ба миқдори 213,000 сомонӣ ва $41,000 амрикоӣ ӯро гирифта аз они худ намудааст. инчунин зоиров моҳи августи соли 2019 борои фиреб ба боварии кенҷаев қурбон ибрагимович сокини ноҳияи ёвон даромада аз номбурда маблағи $86,000 амрикоиро барои харидории ангиштсанг гирифта баъди гирифтани маблағ ба кенҷаев ангиштсанг надода маблағҳоро ба эҳтиёҷоти худ сарф намудааст. танҳо ба шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ин мардумфиреб $180,000 амрикоӣ зарари ҷиддӣ молӣ расонидааст. нисбати зоиров эшонқул насриддинович ки дар содир намудани ҷинояти дар моддаҳои 237 қисми 3 банди а ва 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парванда оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар рафти бурдани корҳои оперативии тафтишотӣ маълум гардид ки зоиров эшонқул насриддинович аз соли 2014 то моҳи майи соли 2020 4 занро тариқи мусалмонӣ ба никоҳи худ дароварда аз 4 зан соҳиби 10 фарзанд мебошад. занҳое ки зоиров эшонқул тариқи мусулмонӣ ба никоҳи худ даровардааст шаиматова уулжан шаҳрванди ҷумҳурии қирғизистон аз зиндагонии якҷоя соҳиби 3 фарзанди ноболиғ мебошад. номбурда айни ҳол ҳамроҳи фарзандонаш дар ҷумҳурии қирғизистон вилояти бодканд зиндагонӣ дорад. кюрменби майматимуша шаҳрванди ҷумҳурии халқии хитой аз зиндагонии якҷоя соҳиби 1 фарзанди ноболиғ дорад. амонқул ва шоҳида акрамовна соли таваллудаш 1981 соҳиби 1 фарзанди ноболиғ аст. холиқова шаҳноза ғофроновна соли таваллудаш 1993 зода ва сокини шаҳри исфара кӯчаи марказӣ буда соҳиби 4 фарзанди ноболиғ аст. хоҷаева умеда асадуллоевна соли таваллудаш 2000 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри душанбе аст. маблағи зарари ба шаҳрванди ҷумҳурии халқии хитой аз ҷониби зоиров эшонқул насриддинович расонида шуда иборат аз $1,602,927 амрикоӣ мебошад. бархе аз шаҳрвандони кӯтоҳандеш таъмину пешбурди рӯзгору танҳо аз ҳисоби муомилоти воситаи нашъадор медонанд. ба хотири манфиату даромад аз фурӯши ин маводи заҳрогин намеандешанд ки болотар аз ҳама зиндагии озоди худро ба маҳбас иваз месозанд. 2 нафар сокинони ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти Суғд холов ватан соли таваллудаш 1975 ва Назарова Шаҳрбону соли таваллудаш 1964 ки мехостанд 1,840 кг воситаи нашъадори афюнро ба муомилот бароранд. ман ҳамин чизҳоро 6 моҳ пеш ба як шаҳрванди Қирғизистон харидорӣ намудам ба маблағи $4,000 амрикоӣ. баъд инро ба хона орда рӯз карда монда будам. моҳҳои ҳамин август як шаҳрванди худамо ҳамқишлоқам Шаҳрбону харидорӣ намуд ба вай $5,000 амрикоӣ фурӯхтам. аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда боздошт гардидаву ин бори заҳрогини онҳо мусодира карда шуд. феълан оиди ин ҷиноят парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. гумонбарон бошанд дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи рӯдакӣ як гурӯҳ ҷавононро бо гумони содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ дастгир намуданд. гумонбарон ба як нафар сокини шаҳри Душанбе ҳамла карда бо роҳи зурӣ 75,000 рубли русии ҷабрдидаро тасарруф карда аз ҷои ҳодиса фирор намуданд. гузориши ҳамкорамон Нилуфари Сарбоз оиди ҷинояти мазкур.
ғоратгарӣ яъне ошкоро тасарруф кардани амволи ғайр амалест ки ашхоси ҷиноятпеша баҳри ба даст овардани молу амволи бегона қасди ҷиноят намуда баҳри амалӣ кардани он ба таври ошкоро аз роҳу воситаҳои гуногун истифода мебаранд. чунин як далел аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи рӯдакӣ ошкор гардид. шаҳрванд идиев маҳмадӣ сокини кӯчаи неъмат қарабоеви ноҳияи фирдавсӣ бо ариза ба шӯъбаи мазкур дар он хусус муроҷиат кард ки шахсони номаълум ӯро мавриди лату кӯб қарор дода маблағҳои пулиашро тасарруф намуданд. ҳангоми доир намудани чораҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия гумонбарони ҷинояти мазкур дастгир гардиданд. ҳамчун гумонбар дар ин ҷиноят шаҳрвандон Назаров Шамсиддин Муҳаббатович соли таваллудаш 1992, Саидов Довудшоҳ Шарифович соли таваллудаш 1995 ва Саидов Муродбек Раҷабмуродович соли таваллудаш 1996 зода ва истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ боздошт гардиданд. аз рӯи нишондоди гумонбарон онҳо шаби 22 июли соли равон бо маслиҳати пешакӣ бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт бо роҳи ғоратгарӣ аз нуқтаи фурӯшу нишокиҳои спиртии маҳаллӣ колхози Россия воқеъ дар суроғаи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе шаҳрвандон Идиев Маҳмадӣ ва Мирмухамедов Элмуродро ки дар ҳолати сарҳушӣ қарор доштанд ба воситаи нақлиёти яке аз иштирокчиёни ҷиноят Саидов Муродбек тамғаи ВАЗ 21015 бо роҳи фиреб гӯё ба хонаи Идиев Маҳмадӣ мерафта бошанд савор намуда воситаи нақлиётро ба ҳаракат медароранд. дар роҳи автомобилгарди деҳаи Гулистони ноҳияи рӯдакӣ воситаи нақлиётро дар канори роҳ боздошта Идиев Маҳмадӣ ва Мирмуҳамедов Элмуродро мавриди латукӯб қарор медиҳанд ва тариқи зӯроварӣ аз ҷайби Идиев Маҳмадӣ 75 000 рубли русиро ба таври ошкоро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор мекунанд. ман дар мошинам хиштагӣ будам Шамсиддин қити Довуди шахси ношинос овардан мошинда шинондан ман тарафи колхози Россия ҳай кардам рафтем. Амма ки дар ҷо шинондем чӣ кардем дӯстия муҷдадум шаш сумоша гирифтем бурем даними раҳ партофтем ва задем бурафтем. вобаста ба ҳолати ҷой дошта нисбати гумонбарон бо дастрасии моддаи 248 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда тафтишот дар ин самт идома дорад. дар ноҳияи Синон низ як гурӯҳ гумонбарони ҷинояти дуздӣ боздошт гардиданд. дастгиршудагон аз ҳудуди шаҳри Душанбе қубурҳои оҳанини калонҳаҷмро тасарруф карданд ки бо ин кирдори ҷиноятии худ ба соҳибмулкон беш аз 100 000 сомонӣ зарари иқтисодӣ расониданд. Сироҷдини Шакурӣ вобаста ба аъмоли ҷиноятии ин гурӯҳ гузориш омода кардааст. дуздида шудани қубурҳои оҳанини калонҳаҷм аз кӯчаҳои шаҳри Душанбе аз як гурӯҳи муташаккили ҷиноятие дарак медод ки бо истифода аз воситаи нақлиёти махсуси борбардор ба таври пинҳонӣ рабуда шуданд. соҳибмулкони ин қубурҳои оҳанин ба муқомоти милитсия ҷиҳати муайян намудани нафарони гумонбар муроҷиат намуда буданд. ин аст ки дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабинои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ахиран аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Сино фаъолияти ҷиноии як гурӯҳеро ошкор намуданд ки асосан ба дуздии қубурҳои оҳанин машғул буданд. тибқи иттилои тафтишот дар содир намудани ин ҷиноятҳои дуздӣ якчанд нафар даст дошта айни замон 2 нафар гумонбар Шарипов Баҳодур Ибрагимович соли таваллудаш 1979 сокини шаҳри Душанбе ва Ҳошимхонов Олимхон дастгир карда шуданд. ҷиҳати муайян ва дастгир намудани ҳаммаслакони дигари онҳо корҳои оперативӣ тафтишотӣ ҷараён дорад. мавриди зикр аст ки ин гурӯҳи ҷиноятпеша бо маслиҳати пешакӣ автомошини боркаши махсусро кироя намуда ба дуздии қубурҳои оҳанин машғул шуданд. аз ҷумла номбурдагон санаи 8 июни соли равон аз кӯчаи соҳилӣ 6 адад қубурҳои оҳанин ки арзиши умумияшон 43200 сомониро ташкил медиҳанд тасарруф намуда ба нуқтаи қабули оҳанпора воқеъ дар маҳаллаи Зарафшон интиқол дода бо нархи ночизе ба фурӯш гузоштанд. ман ба амра 4 нафар омадем амҷада турбора боркида манипулятор боркад ҷа али гирифт боркад манипулятор яъне автомашина боркаш али худаш боркад мусика даӯҷа пеш таксида истодагӣ будем боркад мошин сини ҳамиша то худ рафта ҷа борш кардем турбораҳои калони оғуза чанд ададро ташкил карданд 6 та буд турбора иҷо овардем мошини манипулятор катаи овардем ҷада фурӯ овардем ҷа килоша 1 сими фурӯхтем. ҳамзамон номбурдагон аз кӯчаи Сафар Айюбии шаҳри Душанбе низ 5 адад қубурҳои махсус ки ба ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди роҳи тоҷик тааллуқ доранд пинҳонӣ аз они худ намуда онҳоро низ дар нуқтаи қабули оҳанпора фурӯхтанд. ин қубурҳои обгузари оҳанине ки шумо дар навор мебинед аз ин гурӯҳи ҷиноятпеша ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира карда шудааст. зимни пешбурди як қатор чорабинои оперативӣ тафтишотӣ муайян карда шуд ки ин гурӯҳи ҷиноятпеша дар содир намудани зиёда аз чанд ҳолати ҷинояти дуздии гумонбар дониста шуда дар маҷмӯъ зиёда аз 25 чунин қубурҳои обгузарро тариқи пинҳонӣ тасарруф намуданд. номбурдагон аз кӯчаҳои пойтахт чунин
қубурҳои оҳанини обгузарро ба воситаи чунин автомашинаҳои борбардор тасарруф намуда ба нуқтаҳои қабули оҳанпӯра ба маблағи ночизе ба фурӯш мегузоштанд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур айни замон нисбати гумонбарон бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ҷиҳати дастгир намудани нафарони дигаре дар содир намудани ин ҷиноятҳо даст дошта чорабинои дахлдор гузаронда шуда истоданд. бинандагони гиромӣ, расми нафаронеро ки дар навор мебинед бо сабабҳои номаълум бедара гашта дар ҷустуҷӯй қарор доранд. агар нисбати тақдири онҳо маълумоте дошта бошед ба рақамҳои дар навор буда занг занед. негина турсунова соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе ном бурда саҳнаи 6 августи соли равон аз хона баромада то ҳол бедарак аст. гулбаҳор палвонова соли таваллудаш 2002 истиқоматкунандаи вилояти хатлон ӯ саҳнаи 2 августи соли равон ба самти номаълум рафта ғайб задааст. бибигул сафоева соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе ном бурда саҳнаи 3 августи соли равон ба самти номаълум рафта то ҳол бедарак аст. ҳамватанони арҷуманд, инҷо расидем ба поёни барномаи имрӯза. хайр то дидори дигар, тансияту хонобод бошед.